салом дӯстон, инак мо боз бо шумо ҳастем. Хуш омадед ба канали мо. Аксари мо огоҳ ҳастем ки санаи 22 июн чанд размандаи тоҷик дар созмони бонуфузи размкории байналмилалии UFC набард доранд. аз ҷумла Муҳаммад Наимов ва Муин Ғафуров. баъди оне ки рафиқи Муҳаммад Багдарсиян эълон кард ки захм бардоштааст ва наметавонад сабқатро ба Муҳаммад идома диҳад, рақиби ӯро иваз карданд. UFC барои Муҳаммад Фелипе Лиме, варзишгари бразилӣ ки Шветсияро номояндагӣ мекунад, интихоб кард. Фелипе Лиме бо тахаллуси маъқули машҳур буда бисёр ҳам рақиби сарсахт мебошад. таҷрибаи ӯ дар UFC 12-1 мебошад. Муин Ғафуров бошад баъди нокомиҳои зиёд дар UFC мехоҳад карьераи худро баланд бардорад ва дар назди мухлисон ваъда дод ки муҳорибаи навбатиро ҳатман пирӯз мебарояд. рақиби Муин Ғафуров бошад Кан Кионхои кореягӣ буда варзишгари бисёр ҳам бо таҷриба аст ва 36 сол дорад. таҷрибаи Кан Кионхо дар UFC 8-4 мебошад ва усули коркарди ӯ дар замин яъне партер аст ва ин барои Муин бисёр як шанси хуб аст. акнун ба шумо суханронӣ пеш аз муҳорибавии Муҳаммад Наимов ва Муин Ғафурови тоҷикро пешниҳод менамоем ва хоҳиш мекунем ки фикратонро дар ин бора дар комментарияи видео нависед. аввалан шукри худо беандоза шукронагузорум. алҳамдулилло ки дар ҳами чиз қали баром муяссар гашт. ҳар боре ки ман поём фуромадаистам айма интервю гирифтаистам. дар интервю як гап рафтаиста бениҳоят ами дили мара мотиватсияи мара даҳчанд зиёд гардондаиста. ҳар кас пурсиста ки Роберт Витакера сурат мегиранд, Икрам Алиаскеров ё ки дигарура дар таги ҳама суратҳо дар UFC раша фақат Муҳаммад Наимов, Муин Ғафуров мисол бисёри чиз. ташаккури зиёд барои ҳамаи шумо бардорои азиз. аллои меҳрбон кунад ки шумо моро хурсанд кардед, аллои меҳрбон ҳам кунад ки ман шуморо хурсанд кунам. дар охир худованди меҳрбон дастболо бигардона. иншааллоҳ ҳар чизе ки дар тақдири насибмон ҳаст ҳамон чиз мешавад. иншааллоҳ ман тамоми ҳаракатам мекунам барои шод гардондани аввал худаму падарам, баъд шод гардондани тамоми мухлисони тоҷик. якум салом алайкум ҳама бардорое ки мебинанд ва тамошо мекунанд, дастгирӣ мекунанд. тайёрӣ хеле хуб буд, алҳамдулиллоҳ. шукронаи худо, ҳозирам ҳама хуб рафтааст. рақиб фикр мекунам ки хеле хуб аст, лекин иншааллоҳ дар ин дафъа хеле ҳаракати сахт мекунем ки дастболо шавем. иншааллоҳ мо ба ҳарду варзишгари тоҷик ғалабаи софро хоҳонем. агар шумо низ инро хоҳед, пас лайкро зер кунед.